салом, як хабар. Фардо 14 ноябр президенти мамлакат Эмомали Раҳмон бо як сафари корӣ ба вилояти Суғд сафар мекунад. дар ин бора як манбаъ аз ҳукумати вилоят ба Азия плюс хабар дода гуфт дар ҷараёни ин сафар интизор аст ки дар шаҳру ноҳияҳои гуногун иншоот ва корхонаву коргоҳҳои мухталиф ба истифода дода шаванд. ҷузъиёти бештари сафар маълум нест, аммо раисати бозрасии давлатии автомобилӣ дар вилояти Суғд хабар додааст ки дар ҷараёни ин сафар эҳтимол рӯзҳои 14 ва 16 ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар баъзе роҳҳо маҳдуд карда шавад. маҳдуд намудани ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар шаҳру ноҳияҳои Хуҷанд, Бӯстон, ноҳия Бобуҷон-Ғафуров ва Гулистон дар назар дошта шудааст. аз ин лиҳоз раисати бозрасии давлатии автомобилӣ аз сокинони вилоят хоҳиш кардааст ки ҳангоми баста будани роҳ аз роҳҳои ҳамшафат истифода намоянд. хабару маълумоти бештарро дар телеграм-канали мо мутолиа кунед.